Audio Jungle. салом алейкум. барномаи навбатии топро пешкаши шумо мекунем. дар барномаи имрӯзаи мо топ 5 варзишгарони паралимпӣ мебошанд. дар ҷои панҷум Маркус Рем, Германия. дар 14-солагиаш дар натиҷаи ҳодисаи ногувор аз пои росташ маҳрум шудааст. ба ҳамаи ин назар накарда, Маркус соли 2005 ба варзиш баргашт ва дар чемпионати ҷавонон оид вейкбординг ғолиб баромад. баъд аз ин ӯ ба лёгкая атлетика шуғл варзид ва бо протез баромад мекард. соли 2011-2014 Рем дар якчанд мусобиқаҳо ғолиб баромад, аз ҷумла дар паралимпиадаи маъюбони соли 2012 ки дар Лондон баргузор мегашт. дар ҷои чорум Натали Дюттуа, ЮАР. дар 17-солагиаш Натали вақте ба хона меравад, ӯро мошин мезанад. духтурон маҷбур шуданд пои чапи ӯро калта кунанд, вале Натали варзишро тарк накард ва дар бозиҳои ҳам паралимпӣ ва ҳам олимпӣ иштирок кард. соли 2008 Дюттуа дар мусобиқаи олимпии Пекин 10 километрро баробари варзишгарони солим тай кардааст ва аз 25 ҷой 16-ум ҷойро ишғол кардааст. Натали якум варзишгарзане мебошад ки парчами худро ҳам дар маҳфили кушодашавии бозиҳои олимпӣ ва ҳам дар паралимпӣ бардоштааст. дар ҷои сеюм Оскар Писториус, ЮАР. Оскар худ маъюб таваллуд шудааст. дар зонуҳояш устухонҳои хурдияш мавҷуд набуданд. барои протез мондан пойҳояшро аз зону поён буриданд. ба маъюбиаш назар накарда, Оскар ба мактаби оддӣ бо бачагони солим таҳсил кардааст ва дар ин давра ба намуди варзишҳои регби, тенис ва муҳориба шуғл варзидааст. дар охир ӯ давро интихоб мекунад. барои ба ин варзиш машғул шудан ба ӯ протезҳои махсуси қавӣ часпонданд. аз соли 2004 то 2012 дар дави маъюбон ба ӯ ҳеҷ касе баробар набуд. дар бозиҳои паралимпӣ Оскар соҳиби 6 медали тилло, 1 нуқра ва 1 биринҷӣ гардидааст. соли 2008 ӯро дар бозиҳои олимпии варзишгарони солим қабул кардаанд. фаъолияти варзишии Оскар 14 феврали соли 2014 ба анҷом расидааст, аз сабабе ки вай ба куштор даст задааст. дар суд Оскар иброз медорад ки куштор ногаҳонӣ буд ва ӯ ин рафти корро намехост, вале суд ба ӯ бовар накарда Оскарро аз 5 соли озодӣ маҳрум мекунад. дар ҷои дуюм Наталия Партика, Полша. Наталия Партика беоринҷи рости дасташ таваллуд шудааст. ба ин ҳолаташ нигоҳ накарда, Наталия ба тенниси рӯи миз сахт шуғл варзидааст. Наталия бо дасти чапаш бозӣ мекунад. соли 2000 Партикаи 11-сола дар бозиҳои паралимпии Сидней иштирок карда, аз ҳама бозингари ҷавон гардид. Наталия дар бозиҳои паралимпӣ соҳиби 3 медали тилло, 2 нуқра ва 1 биринҷӣ гардидааст. Партика дар бозиҳои олимпӣ варзишгарони солим низ иштирок кардааст. соли 2004 ӯ дар чемпионати Европа соҳиби 2 медали тилло байни кадетҳо шудааст. солҳои 2008 ва 2014 бошад Наталия дар чемпионати Европа байни варзишгарони болиғ соҳиби 2 медали биринҷӣ шудааст. соли 2009 бошад соҳиби медали нуқра шудааст. ҷои аввалро бошад Эктор Кастро аз Уругвай ишғол мекунад. Эктор дар 13-солагиаш дар натиҷаи бозӣ бо арраи электронӣ аз оринҷи дасти росташ маҳрум мегардад. вале ин ҳодиса ба ӯ халал нарасонд ки ба футбол машғул шавад. Кастроро ҳатто як даста низ номидаанд. Эктор ба дастаи Уругвай дохил шуда соли 1928 дар Олимпиада ғолиб мебарояд ва соли 1930 бошад голи ҷамбастиро зада чемпионати ҷаҳонро бо дастаи худ ба даст меоранд. 3 чемпионати Уругвайро низ ба даст меоранд. баъд аз ба анҷом расидани фаъолияти футболистиаш Кастро тренер мешавад. бо пешвоии Кастро дастааш Насионал 5 маротиба чемпионати давлатиро ғолиб шудааст. бо ҳамин барномаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед ва дар комментарияҳо барномаи навбатиро дар кадом мавзӯъ дидан мехоҳед нависед. хайр. Audio Jungle.